бори аввал дар Санкт-Петербург ситораҳои тоҷик Шабнами Сураё ва Джонибек Муродов. концерти калон вобаста ба рӯзи ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон. Ташкилкунандагони концерт TAJLIFE ва Ардашер-Медиа. рӯзи 23 май соати 19 дар яке аз толорҳои калонтарини шаҳри Санкт-Петербург барои дастрас намудани чиптаҳо ба рақамҳои 894 215 96 00 8 921 884 14 17 занг бизанед ва бо нархи арзон дастрас намоед.